боғҳои ғарқи гули зардолу шаҳодати ҳосили фаровони ин меваи шаҳдбор зебо ва манфиатбахш аст. соли ҷорӣ умуман раванди гулкунӣ дарахтони зардолу хеле мусоид омад. Барои ин ки шароити обу ҳаво соли ҷорӣ хеле мусоид омад, дар шароитҳои ноҳияҳои зардолпарварӣ вилоят асосан аз ҳамин вобаста аз хусусиятҳои нав, вобаста аз шароити иқлим, вобаста аз ҷойгиршавии минтақа аз сатҳи бар аз нимаи дуюми моҳи март оғоз карда то аввали моҳи апрел ҳамин давраи гулкунии оммавии зардолу гузашт. аз натиҷаҳое ки мушоҳидаҳои имрӯза ҳосили зардолу хеле нағз мебошад ва дар оянда низ мусоид омадани обу ҳаво ҳосили дилхоҳро ба даст овардан мумкин аст. асосан барои ташаккули дурусти он ғӯраҳое ки гардолудшудагии гулҳо имрӯза дар овардани нуриҳои азотӣ обёрӣ намудани боғҳо мақсаднок мебошад. яъне деҳқонон метавонанд аз ҳамин 30% меъёри умумии нуриҳои азотӣ ки нам бошад 50-80 килограмм моддаҳои таъсиркунанда ё ин ки ба ҳисоби 150-170 килограмм селитри амекиро ба ҳамин ҷойҳои обёришавандаи дарахтон дароранд ки ин ҳам барои кам кардани он ғӯраҳои бодрезак, барои калон шудани ҳаҷми ғӯра, барои умуман дуруст ташаккул ёфтани дарахтони мевадиҳандаи зардолу мусоидат мекунад. бино ба ҳолат мушоҳидаҳо андешаву хулосаҳои боғбонҳо мутахассисон ва олимони соҳа дар шароити иқлими кунунӣ обу ҳавои охири зимистону аввали баҳор боғҳои зардолу гулу ҳосилбандии хуб доранд. умуман шукуфтани гулҳои зардолу дар вақти аз 5 градус ҳарорати баланд, яъне 300-350 дараҷа шудани ҳарорати мусбат оғоз мешавад ва ин давра 10-12 рӯзро дар бар мегирад ки байни навҳо аз 2-4 то 7-8 рӯз фарқият дида мешавад ва боз ҳамин давраи мусоид, яъне ҳарорати мусоид барои гардолудшавии гулҳо ва намнокии мусоид ин 18-22 дараҷа гармӣ ва 6-65% намнокии ҳаво мебошад ки ва инчунин дар боғот мавҷудияти навъҳои гардолудкунанда, яъне агар дар як боғ нави асосӣ нави бобоӣ бошад, мавҷуди дигар навъҳо ба мисоли нави мирсанҷали, дигар навъҳои халқӣ мисол моҳтоби, қандақ инҳо ҳатмист, барое ки гардолудшавии ҳамин нави асосиро беҳтар мекунад. меваи шаҳдбори зардолуи тоҷик бойгирии миллӣ ва аз омилу сарчашма ва потенсиали содиротии кишвар аст. хусусан меваи зардолуи боғбонҳои вилояти Суғд маъруфу шинохта шудааст. анвои зардолуи шаҳдбори вилояти Суғд беҳамтост. дар вилояти Суғд бахусус шаҳру ноҳияҳои Ашт, Истфара, Конибодон, Бобоҷон, Ғафуров ва мавзеъҳои водии Зарафшон аз қадим ҳамчун манбаю макони зардолуи шаҳдбор маъруфанд. зардолуи боғбонҳои ин мавзеъҳо бо таъми хушу лазиз шӯҳрат ёр ва дар зебоӣ низ беҳамтову назаррабоянд ва боғбонҳои тоҷик зардолуро аз қадим меваи офтобӣ ном мебаранд. бино ба маводи ҷустуҷӯҳои археологӣ дар ҳудуди вилояти Суғд донакҳои зардолу ёфт шудаанд ки ба давраи 6000 сол пеш тааллуқ доранд. дар намоишгоҳу форумҳои ҷаҳонию минтақавии зардолу ҳамчун яке аз меваҳои асосӣ дар бозори истеъмолӣ шинохта дар бораи ин мева андешави хулосаҳои зиёди доираҳои соҳибкорию тиҷоратии олимону мутахассисон баён ёфтаанд. дар озмоишгоҳҳои мухталиф дар як қатор давлатҳо маълум гардидани хусусияту таркиби хос ва дар намоишгоҳҳо соҳиби ҷоизаҳо шудани зардолуи тоҷикистон аз ҷумла зардолуи вилояти Суғд собитгари мақоми баланди ин мева аст. зардолиҳои ноҳияи Ашт ва зардолии тоҷикистон куллан нисбат ба дигар давлатҳо фарқ мекунад. бартарии калон дорад. иқлими мо, таркиби хоки мо хеле мусоидат мекунад. аз он сабаб ки аз сабаби он ки хоки мо санглох аст, санг як хусусияте дорад. рӯзона гармиро мегирад, шабона ба реши дарахт медиҳад. аз ин лиҳоз қанднокии зардолиҳои мо нисбат ба дигар мавзеъҳо хеле баланд аст. баланд шудани қанднокӣ ин онро нишон медиҳад ки дар таркиби зардолӣ буда тамоми микроэлементҳое ки ҳаст он махсус ҷой мегирад. бино ба маводи китоби зардолуи тоҷикистон ки институти боғпарварию сабзаводкории академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон тайёр намудааст, масоҳати боғҳои зардолу дар ҷаҳон 350 000 гектар буда, аз он 10-12% дар тоҷикистон, аз ҷумла дар вилояти Суғд аст. имрӯз дар ҳудуди вилояти Суғд масоҳати боғҳои зардолу беш аз 55 000 гектарро ташкил медиҳад ки қисми асосияш ҳосилдиҳанд.
давоми солҳои соҳибистиқлолӣ ва хусусан дар давраи татбиқи ду барномаи давлатии рушди соҳаи боғу токпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои 2010, 2014, 2016, 2020 масоати боғҳои зардолу 10 ва 2 маротиба афзудааст. дар вилояти Суғд дар баробари зиёд карда шудани масоати боғ ва ҳосили зардолу навъҳои зиёди зардолу мавҷуд аст. дар Тоҷикистон беш аз 150 навъу намуд ва дурагаҳои зардолу дар рӯйхати олимони соҳа қайд гардидааст, ки ин навъҳои анъанавӣ, навъҳои ихтирои олимон ва навъу намуду дурагаҳои он мебошанд. барои зиёд кардану нигаҳдории навъу намуди зардолу олимони институти боғпарварию сабзаводкории Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон филиалу пойгоҳҳои институт дар вилояти Суғд кор мекунанд ва барои нигаҳдории зиёд кардани навъҳо, хазинаи бебаҳо ва генофонди зардолу таъсиси муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат дар вилоят нақши муҳим дорад. меваи зардолу дар шакли тару тоза ва дар шакли хушконида қоқ, аштак ва кайса истеъмол карда мешавад. қисми навъҳои зардолу пешпазаканд. ҳосили онҳо дар моҳи май ва июн истеъмол карда мешаванд ва дар боғҳои вилоят навъҳои меваашон барои хушконида мутобиқ фоизи зиёдро ташкил медиҳанд. дар соҳаи боғдории вилояти Суғд мавқеи асосиро боғҳои зардолу ташкил медиҳад, ки масоҳати он зиёда аз 55 000 гектар мебошад ва ҳосили фаровони он боғҳои зардолу даромаднокии ҳар як хоҷагӣ, даромаднокии умуман аҳолӣ ва буҷаи вилоятро таъмин мекунад, ки маҳсулоти хушкшудии он, яъне зардолуи хушки он маҳсулоти асосии содиротии вилоят ба ҳисоб меравад. боғҳои зардолу омили фаровонӣ бо ин меваи офтобӣ ва даромаднокӣ ба аҳолист.